Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародари азиз, апа хоҳаро. Алҳамдулиллоҳ, якта электроник коляска инвалидӣ, не, яктаи дигар ручной. Алҳамдулиллоҳ, ватани азиз, Тоҷикистони азиз, роҳӣ мекунем барои ду одами эҳтиёҷманд, ду одами инвалид. Хоб, чӣ гуфтанем, бародари азиз, апа хоҳаро, ки ҳар одамое ки мегиранд, ай пули мардум медизанд, нимшаву ними дигарша ба эҳтиёҷманд метаҳанд, ҳамин корҳоро бас кунена, ёд бигирен, ай ба дастҳои худтон кор кунен, хайра ба дастҳои худтон кунен, мардума фанда фиреб накунен. Салому алайкум. Ин ду кас барои эҳтиёҷмандо, дута, якта, алҳамдулиллоҳ, дутаиш акклиматор хатияй, ду эҳтиёҷманд, алҳамдулиллоҳ, соҳиби коляска. Я бӯи духи омеша яраканиш ганда зӯр бурумса.